дар баробари дастгириву ғамхориҳои бевоситаи давлат нисбат ба ин қишри осебпазири ҷомеа ҳамчунин бо дастуру ҳидоятҳои бевоситаи роҳбарияти мамлакат ҳамаи муассисаҳои парастории ятимону бепарасторон ва маъюбону барҷумонагон ба вазорату идораҳои давлатӣ вобаста карда шуданд ва масъулони мақомоти давлатӣ ба таври доимӣ аз ҳолу аҳволи бошандагони ин муассисаҳо бохабар мешаванд. маъмурият барои гузарондани зимистон дар анбори худ ангишту ҳезум, инчунин пиёзу картошка, орду равған ва биринҷ барои хӯроки зимистонаи кӯдакон захира кардааст. аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ бошад ба ҳамаи бошандагони инҷо либосҳои зимистона ва пойафзол кӯмак карда шудааст. эй ҳамватан дунёи мо, аз файзи истиқлолият ҳам ганҷу ҳам пайдои мо, аз файзи истиқлолият ободу зебо гаштааст. чун ҳамасола хонаи кӯдакони шаҳри турсунзода барои гузаронидани зимистонгузаронии соли 2018 ва 2019 ба пуррагӣ омода мебошанд. моҳҳои июл, август хатҳои ноқилгузари дохилии муассиса аз шохҳои дарахтон тоза карда шуда, бинои хобгоҳ ва ошхона аз таъмири ҷорӣ бароварда шуд. системаи гармидиҳии марказонидашудаи барқӣ бойлерҳо бо хати тозаи барқ пайваст буда, барои пухтани нон ва хӯрок дар фасли зимистон бо миқдори 40 метри кубӣ ҳезум ва барои таъмини гармӣ 5 тонна ангишт аз бақияи соли гузашта захира карда шудааст. захираи консерваҳо ва мураббо ба миқдори 600 килограмм омода шудааст. мо бо боварии комил гуфта метавонем ки зимистонгузаронии соли 2018-19ро бе ягон камбудӣ паси сар намоем. ватан дар синаам бо ин бузургӣ ба монанди диле маъво гирифтааст ки гӯё чун раги хун аз дили ман ба саҳро роҳи навдарё гирифтааст. бояд гуфт ки сарпарастии кулли хонаи кӯдакони шаҳри турсунзодаро корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюмин тоҷик ба ӯҳда дорад ва ба таври масъулони инҷо мегӯянд дастгириҳои роҳбарият ва кумитаи иттифоқи касабаи корхонаро онҳо ба таври доимӣ эҳсос мекунанд. ин аз он шаҳодат мегӯяд ки мардуми сарбаланди кишвар ҳидояту роҳнамоии роҳбарияти олии мамлакатро дар мавриди кӯмаку дастгирии табақаи ниёзманди ҷомеа дастгирии ҳамаҷониба менамоянд.